общий итогуш $286.36. Нами сумои ки дидестен ина ё ойли ки ма ютуба ҳар рақами дар киви кашлук мегирифтум не ки дар ина хели картаи виза айбон кесхата. салому алайкум бародаро. пеш аз видеоро сар кардан як канали беҳтарин, як канали бародарро ба шумо тавсия метавонам. дар ин канал шумо бисёр видеороликҳои беҳтарина метавонед тамошо кунед. канали исломияи, масалан номи видеош муъҷизаи қуръон ё ин ки муаррифии сураи фотиҳа, тафсири ояти алҳамдулиллоҳ. бародар беҳтарин видеоҳо мебарора, каналш беҳтарина. дар оянда мумкин бо омӯзиши забони англисирам ҳамин хел видео урок карда барои мо тайёр куна нишон медиҳад. барои ҳамқа бидорен дар каналаш падписатса кунен. боварӣ дорам ки ба шумо маъқул мешава. силка дар поин ҳамин видео мешава. салому алайкум бародаро, ин канали Ҷоиб ТВ аст. ростига бисёр одамо омада савол додан монетизатсияро кай подключат кардаги, мисол а ютуб чанд сум кор карди, дар як моҳ чанд сум кор мекунӣ, то ҳозира чанд сум кор карди, ё ки ба кадом роҳ сума гирифта метавонӣ, дар Тоҷикистон ба кадом роҳ мумкина гирифтан. ба ҳамин хотир хостум ин видеоро бикунам. хоб ҷавоб ба саволҳои ҳамон бародаро. дар Тоҷикистон метавонӣ дар киви кошелёк бигирӣ ва дар картаи бонки эсхата виза дора. картаи виза дора, бонки эсхата метавонӣ дар ҳамон карта бигирӣ. ма дар киви кошелёк мегирам, барое ки вақте дар киви кошелёк гирифтанда 1.5% мегира, вақте дар карта мегзаронӣ бо киви 2%. агар общи 3.5% сумтона мегира. агар прямой дар карта бигзаронӣ 4% сумтона мегира. прямой агар картатона тухӯрӣ кен, прямой ҳам сум дар карта бигзаре 4% сумтона мегира. ва бо саволҳои бародаро ки дар як моҳ чанд сум кор мекунӣ, ягон ҷои секретш неста. як хело меган ки ютуб сум кор намекунӣ, мисол ахмақӣ када гаштиян. не хел бародаро, беҳуда мардум бекор нест ки мисол видео кадау чи. зиндагӣ фақат ютуб нест, корбори зиндагӣ ҳамада бисёр аксараш рехтеста. ҳозир аз замон шида ки гӯем бесум ҳеч ка корам намекунад, кори гӯем як хел кори як хел одама бесум будам намекунад. барои ҳамин хай кам кам гӯем даромад дорем аз ютуб. ҳозир ман дар компютер нишон медиҳам ки ман кай монетизатсияро подключат кардагим ва то ҳар моҳ чанд сум мегирам, то ҳозира чанд сум кор кардам. хоб бародарои нами лични кабинети маҳай, ма дар партнёркаи юла пайваст шудагиам. ин партнёрка ҳаминқадр хубае ки сумтон $1 шава метавонен гирифта. а $1 боло хулоса гирифта метавонед. AdSense боша, агар мисол дар AdSense пайваст шудагӣ бошед, то $100 нашавад, сумтона гирифта наметавонед. ма 28 марти соли 2017 дар ҳамин партнёрка заявка роӣ карда пайваст шудагим. ай 28 марти соли 2017 гӯем дар ҳамин партнёрка пайваст шуда, то ҳозира гӯем канал монетизатсияда подключёнай, кам кам даромад шудеста. хоб ина якум моҳи март, якум то 31 марта, хулоса моҳи март $14, бо моҳи апрел $19, моҳи май, аллакай моҳи апрелда ман Россия рафта будам, видео накарда будам, барои ҳамқа бо уже паст шудагия. моҳи май 7, моҳи июн $8, моҳи июл $5, моҳи август $14, моҳи сентябр $6, моҳи октябр $9. байнаи охир да моҳи ноябр, декабр, январ гӯем видеоро дум ба дум кардем, просмотр бисёр шудагиай. ина моҳи ноябр $42,
моҳи декабр $69, моҳи январ $88 канали ма кор кардагиай дар шотум гузаштагиай. И ҳамин лични кабинет май. Инаи поёнда обши итогуш $286.36. Ма сумма дар киви кошелек мегирам. салому алайкум бародаро. дар пеши банки сохт қарор дорем. мо якум ойлика ютуб мегирем ба картаи виза. бисёр бародаро мана савол додан дар тоҷикистон меша намеша. барои ҳамин хотир мегуфтам ҳаминра видео карда барои бародаро нишон медиҳам. хобина бародаро картара мемонем. ай камтар асушени хиратарай тоҷики кода мезане. бинада буромадки пули нақд посиши бақия. аввал як бор мебинем сомонам. мисол доллар мебинем чанд қа дорад дар экран. $262 дорад. короче медроем. пули нақд сомони мода дар корай диамаблак мезанем ҳазор сомони. короче дарит ҳозир бояд сум битай бародаро. ина картаона мегирем. сума инҷа мебирояд. бо дуюмбора короче 1000 сум медода. дуюмбора бо синат каристем. картаона мегирем. бо 1000 сум дига гирифтем бародаро. ина обши 2000 сомон бародаро. и ойлики ай ютуб ай. хоб бародаро як хело меган ки мисол ютуб дар видео мефиранд чи ягон ахмақия ки шона беёда саргардона не ки дар ҳақиқат гӯем ҳақиқат дорад. барои ки ина нами сумое ки дидестен ина меё ойли ки ма ютуба ҳар рақами дар киви кошелек мегирифтам не ки дар ина хели картаи виза ай бонки сохта сумора гузарондум ай киви омада айнаи банкомат снимат кардум 2200 сомони ойлик гӯем ҳамун суми ҷамъ шудагӣ. як чанд моҳа маяку як моҳда қанна метавон хай ошта ошта мешавад. ҳамин видео барои ҳам одам бародарое буд ки мисол мада савол медоданд ки мисол ай чи дар тоҷикистон ба кадом карта мисол сума гирифта мешавад. метавони аввал дар киви бигзаронед ба ай киви дар картаи визаи банки сохта гузаронда мешавад гирифта мешавад. гӯем ин реал на ягон ҷои фребичи нест. сумтона ҳеҷ кар гирифтан наметавонад. ҳамааш дар дасти худтона. хайр дар паноҳи худо бошед. як канали беҳтарин, як канали бародарро ба шумо тавсия метавонам. дар ин канал шумо бисёр видеороликҳои беҳтарина метавонед тамошо кунед. канали исломияй, масалан номи видеош муъҷизаи қуръон ё ин ки муаррифии сураи фотиҳа, тафсири ояти алҳамдулиллоҳ. бародар беҳтарин видеоҳо мебарора. каналш беҳтаринай. дар оянда мумкин бо омӯзиши забони англисирам ҳамихел видео урок карда барои мо тайёр куна нишон медиҳад. барои ҳамқа бидорен дар каналш падписатса кунен. боварӣ дорам ки ба шумо маъқул мешавад.
ссилка дар поин ҳамин видео мешавад.